дар доираи бозиҳои даври дуюми лигаи чемпионҳои дуи осиё дастаи равшани тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе тими футболи алвақраи қатарро истиқбол гирифт. дар ин вохӯрии қариб ки баробар равшан бо як голи беҷавоб аз рақиби худ шикаст хӯрд. бояд бигӯем ки дар қисмати аввали вохӯрӣ бозингарони дастаи алфақра назар ба равшан як каме фаъолтар буданд. талош мекарданд то бештар тӯбдорӣ бикунанду ҷониби дарвозаи равшан ҳуҷумҳо анҷом бидиҳад. ҳамин буд ки як иштибоҳ боис шуд то дар дақиқаҳои охири қисмати аввали майдондорӣ футболбозони дастаи алвақра ҳисобро боз бикунанд. голро ҳамлагари 28сола желсон дала ба самар расонид ва ҳамин гуна қисмати аввали вохӯрӣ бо бартарии як гол ба суди меҳмонон ба анҷом расид. дар нимаи дуюми рақобат талошҳо аз сӯи бозингарони дастаи равшан бештар ба чашм расид ва якчанд ҳолатҳои хуби голзанӣ низ доштанд, вале аз он самаранок истифода бурда натавонистанд. ёдовар мешавем ки дар даври аввали бозиҳои гурӯҳӣ дастаи равшан дар сафар бар муқобили тими моҳум багани ҳиндустон бо натиҷаи мусовии 0-0 бозии худро анҷом дода буд. алвақра бошад дар бозӣ бар муқобили трактори эрон шикаст хӯрда буд. ҳамакнун тими футболи қатарӣ аввалин ғалабаи худро дар вохӯриҳои гурӯҳӣ ба даст овард. равшан бошад дар ду бозӣ наметавонад ба дарвозаҳои рақибонаш гол бизанад. мо ба ин бозӣ хеле тайёрӣ хуб дидаги будем, аммо шумо чӣ хел ки дидасе ба фоидаи мо нашид. мехостем ҳамин бозиро ғалаба кунем, ба хоси худо нашид. мо планомо бисёр буд, аммо я хатои дар бозӣ гол овардак. дигар моментҳои вай алвақра ягон момент надошт. мо моментҳои хуб доштем, аз 3-4 момент метонистем бизанем, ғалаба кунем бозиро. ин поляи суни аст. мо ин поля дар нав я ҳафта шуда тамрин дорем. ауҷада боша уже ним 7 моҳ шуда тамрин кардем дар шаҳри Кӯлоб. балешко мо пур мешид, дастгирӣ балешко кати. бояд чӣ гуфтанем ки ҳазор раҳмат барои дастгирии балешко миннатдорам. бахшиш мепурсем ки брида натонистем бозиро. ما یک اشتباه کردیم، بازی را از دست دادیم. موقعیت بسیار زیاد داشتیم. در نیمه دوم بسیار موقعیت داشتیم. بازی در اختیار ما بود. ولی توپایی که از روی خط دروازه رو بچه‌ها نزدن تو گل. من واقعا اینجا الان به جرئت میگم یه فوتبال بی‌رحمه. فوتبال واقعا بی‌رحمه. با این همه موقعیت گل ما بازی رو از دست دادیم. من واقعا ناراحتم امروز. инчунин пас аз рақобати дастаҳои равшани тоҷикистон ва алвақраи қатар дар толори матбуотии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе нишасти матбуотӣ баргузор гардид. дар нишасти матбуотӣ ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма аввалин шуда сармураббии дастаи алвақра али алраҳма ва беҳтарин бозигари дидори мазкур айса билол посух гуфтанд. сармураббии дастаи алвақра қайд намуд ки дар як бозии сахту сангин бар муқобили ин ҳарифи пурқувват пирӯзӣ ба даст овардан бароям хело хушҳолкунанда аст. дастаи равшан воқеан ҳам имрӯз арзанда бозӣ кард. пас аз шикаст дар даври аввал мо тамоми талоши худро ба харҷ додем то пирӯз шавем. дар қисмати аввал кӯшиш кардем ҳама корро ҳал кунем ва дар қисми дуюми рақобат дар хатти ҳимоя бозӣ кунем. фикр мекунам мо ба ин ҳадафи худ расидем. беҳтарин бозигари дидори мазкур аиса билол дар навбати худ иброз дошт ки чӣ хеле интизор доштем дастаи равшан воқеан ҳам як дастаи пурқувват будааст. ҳадафи асосии мо ин ба даст овардани 3 имтиёз буд ва мо ба ин кори худ муваффақ шудем. бовар дорам ки силсила пирӯзиҳои хешро дар лигаи қаҳрамонҳо идома медиҳем. аз ҷониби равшани тоҷикистон дар нишасти матбуотӣ сармураббии ин тим масъуд назарзода ширкат кард. масъуд назарзода сараввал дастаи рақибро бо ин пирӯзиаш табрик гуфт ва имроз дошт ки воқеан ҳам онҳо имрӯз арзандаи пирӯзӣ буданд. аммо дар варзиш ҳама кор шуданаш мумкин. онҳо як имконият доштанд ва бо самар истифода карданд. мо танҳо дар қисми аввал 4 имконияти 100% аз даст додем. иштибоҳҳои худро то бозии навбатӣ
ислоҳ мекунем ва пурқувват шуда ба майдон бармегардем. лозим ба ёдоварист ки бозии навбатии хешро Равшани Тоҷикистон дар доираи вохӯриҳои даври сеюми Лигаи Қаҳрамонҳои дуюми Осиё санаи 23 октябр дар сафар бар муқобили тракторсозии Эрон доир мекунад. Бошгоҳи Ал-Вақраи Қатар бошад, меҳмони тими Моҳум Багани Ҳиндустон мешавад. من نمیگم باز میگم سطح بازی است ولی ما اونجا 100% می‌بردیم